Mazda 3 соли барориш 2012 ҳолати мошин техосмотр тонировка 1 сола ҳолатҳои балони мошин балоно нав ҳолати қафои мошин ин ҳолати салони пеши мошин коробка автомат пробег нест нишон намедиҳад ҳолати қафои мошин мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳолати мотори мошин мотор 1.6 мотор дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад нархи мошин бошад 95000 сомон номери телефон 773 73 00 сечки объёмный спорт 1 соли мошин 98 ҳолати мошин салоно ҳолатҳои балон қафои мошин ин багаж ин дуни салони мошин коробка автомат километр 283000 пробегаш 283000 ҳолати мотори мошин мотор 2.4 бензин мошин 70000 номери телефон 773 73 01